تاجیکان آینه تاریخ ملت تاجیکستان با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری نان همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت دوشنبه خونه امیدی و فتح غروب صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم فروغ معرفت راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. ашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. 28 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дабири кулли созмони ҷаҳонии метрология селеста саулиро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили вобаста ба густариши ҳамкории дуҷониба ва рӯзномаи конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баррасӣ шуд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон меҳмони олимақомро хайрмақдам гуфта барои дастгирӣ аз ташаббусҳои ҷаҳонии тоҷикистон аз ҷумла дар самти ҳифзи пиряхҳо изҳори сипос карданд. дабири кулли созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ дар навбати худ ба талошҳои пайвастаи тоҷикистон ва сарвари давлати моро дар ҷодаи истифодаи об ҳамчун сарчашмаи сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ баҳои баланд доданд. бо сарпарастии созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ ва мусоидати дигар шарикони рушд дар шаҳри душанбе таъсис додани маркази ҳамоҳангсозии минтақавӣ оид ба яхшиносӣ пешниҳоди муҳим дониста шуд. ҳамчунин атрофи ташаббуси тоҷикистону фаронса 10 солаи амал барои илмҳои криосферӣ 2025-2034 ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак табодули судманди афкор сурат гирифт. 28 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ноиби президенти бонки осиёи рушд ингмин янг ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри душанбе ташриф оварданд, мулоқот намуданд. дар мулоқот масоили рушду тавсеяи ҳамкории тоҷикистон ва бонки осиёи рушд баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бонки осиёи руштро яке аз шарикони асосии тоҷикистон дар ҷодаи рушд номиданд. таъкид гардид ки таи солҳои ҳамкорӣ портфели маблағгузории бонк 190 лоиҳаро ба маблағи умумии зиёда аз 2,7 миллиард доллар дар бар гирифтааст ва ин лоиҳаҳо дар рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии кишвари мо нақши муҳим доранд. пешгирӣ ва коҳиш додани фишори омилҳои беруна ба иқтисоди миллӣ аз ҷумла шиддат гирифтани таъсири паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. барои ҳалли масъалаҳои умдаи иҷтимоӣ, энергетикӣ, рушди инфрасохтор ва коммуникатсия, ҷалби бештари сармоя барои татбиқи лоиҳаҳои соҳавӣ ва ҷудо намудани маблағҳои иловагии грантӣ зарур шуморда шуд. тақвияти ҳамкорӣ дар самти ташаккули минбаъдаи иқтисоди рақамӣ, рушди соҳаҳои кишоварзӣ, нақлиёт, тандурустӣ, сайёҳӣ ва бахши хусусӣ муҳим арзёбӣ гардид. таваҷҷӯҳи зиёд ба татбиқи босамари лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавӣ зоҳир гардида таъсиси ҷойҳои кори нав ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум муҳим дониста шуд. изҳори умед карда шуд ки бонки осиёи рушд ҷиҳати дастгирии бунёди эътимоди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки тибқи қатномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид дар бораи эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таъсис ёфтааст, иқдомоти шоистаро роҳандозӣ хоҳад кард. атрофи мукаммалсозии стратегияи навбатии шарикии тоҷикистон бо бонки осиёи рушд барои 5 соли минбаъда низ табодули афкор сурат гирифт. дар ниҳоят ҷаноби олӣ табрикоти самимии моро бобати раҳномоии шахсиятон
дар пешбурди маърузаи муҳими глобалӣ ба монанди идоракунии самароноки захираҳои об ва ҳифзи пиряҳҳо қабул кунед. бонки осиёии рушд дар ин ҷода шарикии муфидро пешниҳод хоҳад кард. роҳбарии шумо дар ин самт на танҳо заминаи муҳим барои мо оиди самаронокии корамон мебошад, балки марҳилаи нави тасмимҳо дар самти ҳифзи пиряҳҳо ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим хоҳад буд. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ноиби президенти бонки осиёии рушд Янг Минг Янг андешаҳояшонро ба рӯзноманигорон чунин баён дошт. салом хонумон ва ҷанобон, ман хеле хурсанд аз он ҳастам ки дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорам. ин сафари нахустини ман ба кишвари зебои тоҷикистон мебошад ки мардуми хеле самимӣ дорад. инчунин меҳмоннавозии сатҳи олиро мо ҳис намудем ва мо худи ҳозир вохӯриамонро бо ҷаноби олии президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба итмом расондем. мо як музокироти хеле босамар ва созандаи атрофи масоили марбут ба расидан ба афзалиятҳои рушди кишвар ва ҳамкорӣ бо бонк доштем, бо таваҷҷӯҳи махсус ба рушди бахши хусусӣ, ҳамкории минтақавӣ, гузариш ба технологияҳои рақамӣ ва энергияи сабз. инчунин дар соҳаи иҷтимоӣ ва маориф табодули андеша намудем, зеро тавассути гузариши рақамӣ мо метавонем дар фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ саҳмгузор бошем. дар рафти мулоқот оиди ҷараёни сохтмони нерӯи барқи обии Роғун низ ибрози назар намудем. бояд тазаккур дод ки дар чаҳорчӯби барномаи бузурги минтақавии мо ки номаш пиряхҳо барои хоҷагиҳо мебошад, бобати идоракунии устувори об ва амнияти озуқаворӣ дар Тоҷикистон ва инчунин дар 8 кишвари дигар мо ин барномаро роҳандозӣ менамоем ки ҳаҷми умумии мусоидати мо ки дар солиёни наздик ба ин мамолик инчунин Тоҷикистон ҷудо хоҳад шуд 3.5 миллиард долларро дар бар хоҳад гирифт. Тоҷикистон ва бонки осиёии рушд шарикии дарозмуддат ва густурдаро ҳанӯз аз лаҳзаи ба бонки осиёии рушд пайвастани Тоҷикистон дар соли 1998 барпо намуданд. то айни ҳол бонки осиёии рушд дар ҳаҷми 2.7 миллиард доллар ба кишвар мусоидат намудааст. бонки осиёии рушд риштаҳои ҳамкории қавиро ба кишвар қаддонӣ мекунад ва кӯмаки худро баҳри расидан ба татбиқи афзалиятҳои ба рушд нигаронидашуда давом хоҳад дод, чӣ тавре ки дар стратегияи шарикӣ барои Тоҷикистон омадааст ва инчунин дар барномаҳои ҳукумат дар самти рушди миллӣ дарҷ гардидаанд. ман дар он назарам ки нақши ҷаноби олӣ дар пешбурди маърузаи истифодабарии байнисарҳадии захираҳои обӣ ва ҳифзи пиряхҳо хеле возеҳ ва таъсирбахш мебошад. мо шоҳиди баргузоршавии конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мегардем ки ташаббускори он Тоҷикистон бо роҳбарии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. 28 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ноиби президенти ҷумҳурии Гамбия Муҳаммад Ялоуро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили роҳандозӣ ва густариши ҳамкории Тоҷикистону Гамбия баррасӣ шуд. густариши робитаҳои сайёҳӣ ва иқтисодиву тиҷоратӣ муҳим дониста шуд. ба рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои фарҳангӣ, илмӣ, таҳсилотӣ ва сайёҳӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. рушди ҳамкории байни парлумонии ду кишвар аз ҷумла таъсис додани гурӯҳҳои дӯстии байни парлумонӣ амри зарурӣ арзёбӣ шуд. мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир аз ҷумла масоили муқовимат бо паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои дигари суҳбат буд. ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи минтақавию ҷаҳонӣ табодули афкор сурат гирифт. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ноиби президенти ҷумҳурии Гамбия Муҳаммад Ялоу андешаҳояшонро ба воситаи ахбори омма чунин баён намуд. Assalamu alaikum. салом алейкум. қабл аз ҳама ташаккур мегӯям барои ин имконияти фароҳам гардида даъват барои иштирок дар конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо.
барои ҳамаи мо баргузории конфронси мазкур бисёр ҳам муҳим ба ҳисоб меравад, зеро масъалаи мазкур дар Гамбия низ масъалаи рӯзмарра ба шумор меравад, зеро тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо ба афзоиш ва коҳиши сатҳи баҳр таъсири бевоситаи худро гузошта истодааст. ҳамчунин ташаккур мегӯям ба ҷаноби президенти Тоҷикистон ҷиҳати ташкили ин конфронси сатҳи баланд. мо як гуфтушуниди хубе доштем оиди ҳамкориҳо ва равобити дуҷониба, вазъи минтақа ва ҷаҳон. тавре ҷаноби президент низ қайд намуданд, саҳми ҳамаи кишварҳо дар ҳалли масоили мубрами ҷаҳонӣ нақшгузор аст ва мо бояд ҳамкориҳои худро дар ин самт, яъне пешгирии тағйирёбии иқлим ва хусус обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва таҳкими сулҳу суботи минтақа ва ҷаҳон идома диҳем. умедворем ки ин конфронс натиҷаҳои мусбат ва назарраси худро мегузорад. ташаккур. 28 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муовини якуми президенти ҷумҳурии Зимбабве Константино Чивенгаро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, ба ҳузур пазируфтанд. дар вохӯри масоили густариши муносибатҳои ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. таваҷҷӯҳи зиёд ба таҳкиму тавсеяи робитаҳо дар арсаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, саноат, энергетика ва кишоварзӣ зоҳир гардид. роҳандозии ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш ва танзими боздиди олимону ҳунармандон зарур шумурда шуд. ба роҳ мондани ҳамкорӣ миёни парлумонҳои ду кишвар низ муҳим дониста шуд. дар ҳафти суҳбат ҷонибҳо аз сатҳи хуби ҳамкорӣ дар доираи созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид изҳори қаноат карда таъкид доштанд ки минбаъд низ ташаббусҳои ҳамдигарро дастгирӣ менамоянд. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муовини якуми президенти ҷумҳурии Зимбабве Константино Чивенга андешаҳояшонро ба хабарнигорон чунин баён намуданд. суҳбати муфиде доштем бо ҷаноби президент оиди ҳамкориҳои Зимбабве ва ҷумҳурии Тоҷикистон, сар карда аз равобити сиёсӣ, дипломатӣ ва инак баррасии ҳамкориҳои иқтисодӣ. яъне равобити мо қавитар гардида истодааст. тавре маълум аст ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози энергияи сабз дар ҷаҳон яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад ва пас аз сохтмони нерӯгоҳи барқиёбии Роғун аён аст ки чанд зина болотар хоҳад рафт. аз ин рӯ ҳамкорӣ дар самти нерӯи сабз низ барои мо қобили таваҷҷӯҳ аст, чунки ягон кишвар бидуни қувваи барқ пеш намеравад. ҳамчунин дар самти кишоварзӣ ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин соҳа таҷриба ва имконоти фарохеро барои рушд дорад. дар суҳбати мо зикр гардид ки туризм низ яке аз самтҳои дигари қобили ҳамкорӣ аст. умуман мо омодаем ки ҳамкориҳоро дар дилхоҳ самти қобили қабул бо суръат пеш барем. 28 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон директори иҷроияи хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ Кэтрин Мери Расселро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили вобаста ба рушди ҳамкории Тоҷикистон бо ЮНИСЕФ баргузор гардид. таъкид шуд ки давоми 30 соли ҳамкорӣ бо ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон барномаҳои афзалиятнок дар соҳаҳои ҳифзи саломатии модару кӯдак, таҳсилоти босифат, солимии ҷавонон, ислоҳоти сиёсии иҷтимоӣ ва ҳифзи кӯдак амалӣ гардид. мукаммал кардани муҳити омӯзиш, такмили сифати таълими кӯдакони хурдсол ва синни томактабӣ аз масоили муҳими ҳамкории оянда, аз ҷумла тавассути рушди рақамикунонии раванди таълим дониста шуд. директори иҷроияи ЮНИСЕФ талошҳои пайвастаи пешвои миллатро ҷиҳати фаро гирифтани кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ, ҷалби духтарон ба раванди таълиму тарбия ва умуман рушди соҳаи маориф дар кишвар баҳои баланд доданд. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон директори иҷроияи хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ Кэтрин Мери Рассел андешаҳояшонро ба рӯзноманигорон чунин баён намуданд.
I'm Kathy Russell. اسم من کاتلین راسل میباشد. خیلی صحبتی پرمحتوا داشتم با جناب عالی پرزیدنت کشور در رفت مذاکرات ما مسائل مربوط به علالخصوص کودکان که خزینه ما بسیارتر تمرکز میکنند در کار با کودکان بابت رشد بر محل کودکان، فراگیری کودکان در تحصیلات تا مکتبی، اینچنین ما فرا گرفتیم مسائل اقلیمی و اینچنین عهدهداری هایی که جمهوری تاجیکستان عین حال دارد و لایحه مشترکی که انجام داده استادیم تطبیق نموده استادیم و ما تیاری خود را ابراز داشتیم. همچون یونیسف، دفتر یونیسف که تقریبا 30 سال باز ما کمک رو به کشور پیشنهاد میکنیم، در آینده نیز دستگیری خود رو دریغ نمیداریم. تشکر. 28 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар соҳаҳои маориф, кишоварзӣ, хариди давлатӣ, таъмини амволи махсус ва ғайра таъиншавандаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Ба вазифаҳои директори агентии хариди мол, кор ва хизматрасонӣ, муовини вазири кишоварзӣ, муовини вазири нақлиёт, муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, муовини директори агентии таъминоти амволи махсус, директори корхонаи махсуси қазонии давлати ҷумҳуриявии тиллои тоҷик, ректори донишгоҳи давлатии Кулоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва директори муассисаи давлатии маҷмаи Кохи Борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои ҷавону соҳибтахассус ва варзидаи ин соҳаҳо таъин гардиданд. Зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба хизмати содиқонаю софдилона ба ватан ва мардуми Тоҷикистон даъват намуда таъкид доштанд ки пайваста барои баланд бардоштани савияи донишу малакаи худ ва кормандонашон омӯзиши техникаю технологияи муосир, забони давлатӣ ва забонҳои байналмилалӣ ва тарбияи кадрҳои ҷавон ҷаҳду талош намоянд. Ҳамчунин таъкид гардид ки ба тарбияи ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ ва баланд бардоштани ҳуввияти миллию масъулияти хизматӣ дар давлатдории тоҷикон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карда шавад. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Зуҳурзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зуҳурзода Саид Холаҳмад бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Ҳурматзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҳурматзода Икром Аҳкам бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод намудани Усмонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Усмонзода Аюб Ислом аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии тиллои тоҷик озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Муҳаммадзариф Раҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии тиллои тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Баҳромҷон Раҷаб муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Бобоёрзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Бобоёрзода Бобоёр Тавар муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Муҳаммадзариф Раҳмон муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи директори агентии хариди давлатии мол, кор ва хизматрасонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Зуҳурзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зуҳурзода Саид Холаҳмад директори агентии хариди давлатии мол, кор ва хизматрасонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҳомидзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҳомидзода Бобоҷон Ҳомид муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таъин намудани Муъминзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муъминзода Шероз Абдуҷаббор ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин намудани Набизода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Набизода Мирзотоҳир Сайфиддин ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Мунир Ватан ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик таъин намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Назаралӣ Муродалӣ директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Сатторов Абдумансур Қурбоналиевич бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори муассисаи давлатии маҷмаи Кохи Борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 майи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Розиқзода Ҷумъахон Ҷаъфар директори муассисаи давлатии маҷмаи Кохи Борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 майи соли 2025.
برنامه اخبار رو ادامه میدهیم. 28 مای رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت انجام دادن سفر رسمی به شهر مسکو فدراسیای روسیه سفر کردند. در فرودگاه بین المللی ونوکوو 2 شهر مسکو مهمان عالی قدر و معاون رئیس شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه و دیگر شخصان رسمی گرم و صمیمی استقبال گرفتند. سفر رسمی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در فدراسیای روسیه با گذاشتن گلچنبر در نزد آرامگاه سرباز نامعلوم در باغ الکساندر شهر مسکو آغاز گردید. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی تحت صدای موسیقی مراسمی در نزد گلخن ابدی گلچنبر گذاشتن با دقیقه خاموشی خاطره قهرمانان فدراسیای روسیه را پاس داشتند. در این مراسم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی را نمایندگان والامقام شورای فدراسیای روسیه همراهی نمودند. در ادامه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با رئیس شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه محترم والنتینا ماتویینکو ملاقات نمودند. در ملاقات جانب‌ها دایره وسیع مسائل همکاری دو جانبه و شریکی استراتژی تاجیکستان و روسیه همچنین مسائل مبرم منطقوی و بین المللی را مورد بررسی قرار دادند. نیمه دوم روز 28 مای در حاشیه سفر رسمی در فدراسیای روسیه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین ملاقات نمودند. در آغاز ملاقات محترم رستم امامعلی پیامی گرم و تمنیات صمیمانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را به پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین رسانیدند. در واخری مجموعی دایره وسیع مسائل همکاری شریکی استراتژی و همپیمانی تاجیکستان و روسیه بررسی کرده شد. پیشاهنگی تاجیکستان در مسائل داغ روز از 29 تا 31 مای سال روان پایتخت تاجیکستان صاحب استقلال شهر دوشنبه میزبان نخستین همایش در تاریخ انسانیت آید به مسائل حفظ پیریخا می‌گردد. در اساس پیشنهاد پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و قبول قطعنامه از جانب مجموعه عمومی سازمان ملل متحد اینچنین جانبداری جامعه جهان از این تشبث آینده‌سازی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2025 سال حفظ پیریخا و 21 مارت همچنین روز بین المللی حفظ پیریخا دانسته شد. به خاطر اشتراک در این همایش بین المللی واردشوی راهبران هیئت‌های رسمی به شهر دوشنبه از صبح 27 مای آغاز گردید. تا این لحظه نایب پرزیدنت جمهوری مالدیو حسین محمد لطیف، نایب پرزیدنت جمهوری گامبیا محمد جالوف، معاون سروزیر جمهوری بلغارستان اتاناس زاکیروف، معاون سروزیر شایگری لسوتو جاستیس نتامنگ ماجارا، نایب پرزیدنت جمهوری زیمبابوه کنستانتینو چیونگا و دیرکتور اجرایی خزینه کودکان سازمان ملل متحد یونیسف کاترین مری راسل و جمهوری تاجیکستان تشریف آوردند. ادامه اخبار کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با فوند اقلیم سبز در دایره لایحه تغییریابی اقلیم امروز در ناحیه دنغره از لایحه‌های اجرا شده دیده نمودند. گزارش در این خصوص. ضمن بازدید مهمانان از حالت گرمخانه و حاصلبندی سبزوات در جماعت دهات صفابخش ناحیه دنغره دیدن نمودند. خواجگیداران با توصیه متخصصان پرورش نوهای بهترین پمیدور و بادرینگ و دیگر نمود سبزوات بروقتی را به راه ماندند. تجهیزات و دستگاه‌های گرمخانه معاصر از خارج کشور وارد کرده شده برای پرورش سبزوات بروقتی نگرانیده شده است. اصول خطرگی آبیاری در گرمخانه امکانیت می‌دهد که آب و غذای علاوگی سریع وقت تامین کرده شود. مقصد از تأسیس گرمخانه در تامین بازارهای داخلی با محصولات وطنی و تشکیل جایهای نوی کاری ارزیابی می‌گردد. در دایره تطبیق برنامه مطابق شوی به تغییریابی اقلیم و کم کردن تاثیر آن در حوزه بحر ارال ما تصمیم گرفتیم یک قطار زنان و بانوان خانگی را به کار جلب نماییم. خب مقصد از تأسیس این گرمخانه ها که در همکاری با برنامه مذکور آماده شدند
ما یک قطار زنان و بانوان را به کار جلب نمودیم. این از یک طرف بهتر شدن شرایط زیست و زندگی آنها باشد، از طرف دیگر سهم بازسازی گذاشتن در تامین امنیت عضوقواری ناحیه می باشد. خیلی که خود شاهد هستید زنان و بانوان ما با یک سطح و صفت بلند فعالیت نموده در گرمخانه ها با پرورش سبزیجات، بادرنگ، پمیدور و دیگر محصولات ها مشغول گردیدند و این از یک جهت بهتر شدن شرایط زندگی آنها باشد، از طرف دیگر کمی هم باشد به بودجه عائله خود درآمد وارد نمودن است. حاصل در این گرمخانه زیاد است. عامل اساسی فراوانی به انتخاب تخمی‌های خوش‌صفت ربط داده می‌شود. نوع تخمی‌های وارداتی را خواجگیدار به اقلیم کشور مطابق و پرثمر معنیداد می‌کنند. همچنین مهمانان از ساحه زنبور عسل پروری در جماعت دهات پوشینگ ناحیه دنغره دیدن نمودند. احمد سفرов که به پرورش 10 عائله زنبور عسل مشغول است، هم اهل عائله خود را با عسل تامین می‌کند و از حساب فروش آن درآمد می‌گیرد. این زنبور پرور صاحب تجربه در برابر گرفتن عسل مولی از عائله زنبوری عسل، گرد گل، شیرش و زهر زنبور به دست می‌آورد که طلبات زیاد دارند. اقلیم ناحیه دنغره برای انکشاف ساحه زنبور پروری موافق ارزیابی کرده می‌شود. زیرا آب و هوا، گل و گیاه، زراعت و درختان در این ناحیه عامل اساسی بلند برداشتن ثمره ساحه معنیداد می‌شود. دسترس نمودن 8 عدد تراکتورهای گوناگون تمغه و ماشینالات گوناگون از قبیل اسپور، یدک، علفدروک و تایبند در زمینه عملی شوی لایحه تغییریابی اقلیم از جمله اقدام‌های دیگر ارزیابی گردید. بعداً هیئت مهمانان از باغ 25 سالگی استقلالیت دیدن نمودند. باغ مذکور در میدان 6 گکتار با مجهز گردیدن همه نمود سیستم آبیارکنی قطرگی بنیاد یافته، در آن نهال درختان آلو، سه پیسته و بادام نشونمای خوب دارند. тоҷикистон дар минтақа ва ҷаҳон аз давлатҳои дорои бойи захираҳои оби ошомиданӣ эътироф шудааст. яке аз ин манбаъҳои бузурги оби ошомиданӣ кӯли сарез аст ки дар он 17 миллион километри мукааб оби тоза нигоҳ дошта шудааст. наврӯз сафаров ва фирдавс бобоназаров аз кӯли сарез гузориш медиҳанд. дар шароите ки иқлим тағйир меёбад, дар шароите ки ҳарорати миёнаи кураи замин боло меравад, пиряхҳои мо низ имрӯз ба обшавии пурсуръат шурӯъ карданд ва ин як мушкилоте аст ки на танҳо ба пиряхҳои мо, ба тамоми захираҳои пиряхии рӯи олам таҳдид мекунад ва ҳама инро ба назар гирифта пешои муаззами миллати мо ташаббусое ки ахиран карданд дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо, соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, рӯзи ҳифзи пиряхҳо, ин амалҳое ҳастанд барои наҷоти пиряхҳо ҳамчун сарчашмаи асосии об ва сарчашмаи асосии ҳаёт дар рӯи замин. зеро зиёда аз 68-5% оби ширини ҷаҳон дар пиряхҳо маҳфуз аст. пиряхҳо манбаи асосии оби ошомиданӣ. беш аз 10 000 пиряхи хурду бузург дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд аст ки 11146 километри мураббаъ масоҳати умумии онҳоро ташкил медиҳад. бо инобати тағйирёбии иқлим ва таназзулёбии пиряхҳо ҳамчун сарватҳои табиӣ, ҷониби Тоҷикистон иқдомеро рӯи даст гирифт ки ба манфиати тамоми мардумони сайёра равона шудааст. дар кишвари ташаббускори сатҳи ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон асосан помири шимоливу ғарбӣ ва кӯҳҳои ҳисору олой дар баландиҳои 3500 то 5300 метр мавқеъ ҷойгиршавии ин сарватҳои табииро ташкил медиҳанд. захираи умумии ях дар пиряхҳои кишвар тақрибан ба 845 километри мукааб баробар аст ки соле ба дарёҳои мамлакат беш аз 60 километри мукааб об медиҳанд. дарёҳои Тоҷикистон 5 вахш, Сирдарё, Зафаробод, Кофарниҳон ва Бартанг аз калонтарин дарёҳои кишвар дониста мешаванд ки дарозии ҳар кадом беш аз 10 километр ва дар умум 28500 километрро ташкил медиҳанд. дарёҳои Тоҷикистон захираҳои бузурги энергияи обӣ доранд. иқтидори энергияи дарёҳову кӯлҳои кишвари мо беш аз 64 миллион киловатт-соатро ташкил медиҳад. дар Тоҷикистон ҳудуди 1800 кӯл вуҷуд дорад. масоҳати умумии кӯлҳои Тоҷикистон 1005 километри мураббаъро ташкил дода, 1% ҳудуди мамлакатро дар бар мегиранд.
ҷумҳурии тоҷикистон аз кишварҳоест ки дар минтақа ва ҷаҳон ҳамчун давлати дорои бои захираҳои оби ошомиданӣ дониста мешавад. захираҳои оби ширин мо боиси таваҷҷӯҳи ҷаҳониён гаштааст. аз ин рӯ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъалаи об ва захираҳои он, истифодаи эҳтиёткоронаву пурсамар ва сарфакоронаи ин манбаи ҳаёт таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ доранд ва вобаста ба ин масъалаи мубрами глобалӣ мунтазам дар сатҳи ҷумҳуравию минтақа ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ тадбирандешӣ менамоянд. яке аз минтақаҳои бисёр зеботарин ва дорои садди баландтарини табиӣ ин кӯли Сарез бо садди Усой аст, ки дар ҳудуди кишвари мо ҳамчун ҳадияи табиат ва дорои оби мусаффои ошомиданӣ дониста мешавад. чӣ тавре ки аз сарчашмаҳои таърихӣ маълум аст, соли 1911 тақрибан соатҳои 11-15 дақиқаи шаб заминларзаи шадид дар водии Бартанг рух дод ки маркази он тақрибан деҳаҳои Усой ва саррези водии Бартанг буд ва деҳаи Усой пурра зери кӯҳ мемонад ва дар инҷо садди пайдо шуд ки баландии он зиёда аз 567 метр, яке аз баландтарин садҳои табиӣ дар ҷаҳон аст ва дарозии он тақрибан 3,5 километрро ташкил медиҳад ва зиёда аз 2 миллиард тонна сангу шағал ва кӯҳпора пеши роҳи дарёи Мурғовро баст ва кӯли Сарез пайдо шуд. дар ин ҷо айни замон обе ки ҷамъ шудааст ба миқдори 17 миллион километри кубӣ аст ва дарозии кӯл аллакай зиёда аз 75 километр, паҳноӣ дар баъзи мавзеъҳо аз 500 то 13 километрро ташкил медиҳад ва яке аз манбаъҳои арзишмандтарин ва манбаи бисёр ҳам пуробтарин оби ширини минтақа ва сайёраи замин ба ҳисоб меравад. нозанин Нигини Кабуди Помир ва чанде аз истилоҳоте ҳастанд ки миёни мардумон Саррезро бо чунин номҳо машҳур гардонидааст. ин кӯл дар қисмати шарқии Бадахшон миёни ноҳияҳои Рӯшон ва Мурғоб ҷойгир буда дар баробари оне ки манбаи хосаи оби ошомиданӣ дар минтақа дониста мешавад, ҳамчунин барои ҷаҳонгардон низ макони хуби сайру сайёҳат ва тамошобоб аст. ин кӯл аз ҷиҳати масоҳат сеюмин калонтарин кӯл дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Саррез на танҳо барои сайру сайёҳат, балки захираи бои оби ошомиданиро доро аст ва дар натиҷаи афтидани сангу дигар маводҳои кӯҳӣ дар маҷрои оби Мурғоб пайдо шудааст. 3263 метр баландтар аз сатҳи баҳр мавқеи ҷойгиршавии Саррезро ташкил медиҳад. кӯҳҳое ки Саррезро иҳота карданд аз сатҳи рӯи кӯл 2600-2700 метр баландтар ҳастанд ва Саррез оби мусаффо дорад ки назираш дар ҷаҳон нест. агар аз ҷиҳати масоҳат Саррез дар ҷумҳурӣ мавқеи сеюмро касб кунад, аз лиҳози чуқурӣ ин маҳзани дорои бои неъмати табиӣ дар ҷойи аввал меистад. Саррез ба пуррагӣ дорои оби мусаффои ошомиданӣ буда, ба ғайр аз руди Мурғоб ки аз дарёи Оқсу сарчашма мегирад, дар ин кӯл 17 руди хурд ва 16 руди кӯчаки мавсимӣ мерезад. бино ба таҳлилу озмоишҳо ва назарҳои собитшудаи илмӣ, оби кӯли Саррез беҳад мусаффо буда дар минтақа ва ҷаҳон камназир аст. таҳлилҳои химиявие ки дар озмоишгоҳи химия ва экологияи маркази илмии таҳқиқоту экология ва муҳити зисти Осиёи марказӣ гузаронда будем, нишон медиҳанд ки миқдорҳои ионҳои калтий ва магний ки дурустии обро нишон медиҳанд, тирагӣ, миқдори намакҳои дар об буда ба оби тозаи ошомиданӣ хос мебошанд, ҷавобгӯ мебошад. яъне манбаи оби Саррез аз пиряхҳо ва обҳои аз барфҳо обшуда мебошад. оби кӯли Саррез тоза буда ошомиданӣ мебошад. аз ин лиҳоз захираи оби кӯли Саррезро ҳамчун захираҳои бузурги обии ошомиданӣ истифода бурдан мумкин аст. бо назардошти мушкилотҳои глобалӣ дар самти обу иқлим ва расидагӣ ба он, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаҳоеро рӯйдаст мегиранд ки дар ин самт аксари аҳолии кураи замин ба ҳалли он эҳтиёҷ доранд. ҳадаф танҳо рафъи проблемаҳои мавҷуда бо об таъмин намудани аҳолии сайёра ва амсол ба ин мебошад. бешак чорабиниҳои глобалие ки дар саросари ҷаҳон дар асри нав барои ҳалли мушкилот оид ба обу иқлим ва ҳифзи манбаъҳои асосии оби тоза пиряхҳо рӯйдаст гирифта мешаванд, ин ҳама дар таҳкими фаҳму дарки аҳамияти об барои рушди иҷтимоию иқтисодӣ, ҳифзи экология ва таъмини сулҳу субот ҷойгоҳи хоса дорад. баргузории конфронси сатҳи баланд оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо ки рӯзҳои 29 то 31 майи соли равон дар кишвари мо дар назар аст, идомаи мантиқии чунин тадбирҳои сатҳи ҷаҳонии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт дониста мешавад.
сиёсати созанда, ташаббусҳои бобарору сулҳуҷӯёна ва масъалагузориҳои ҷониби Тоҷикистон дар самти ҳифзи пиряхо ва обу иқлим имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро сари кор овардааст ва ҷумҳурии Тоҷикистонро бо роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳониён ҳамчун кишвари ташаббускору пешоҳанг мешиносанду эътироф менамоянд. Кишвари мо он масъалаҳоеро рӯйдаст мегирад ки воқеан ба манфиати тамоми мардумони сайёра равона гардидааст. Далели ин гуфтаҳо баргузории конференсияи сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо ва тағйирёбии иқлим мебошад ки душанбеи азизи мо мизбони баргузории ин ҳамоиш хоҳад буд ва дар кори он бузургтарин созмонҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ иштирок хоҳанд кард. Наврӯз Сафаров, Фирдавс Бобоназаров, Ноҳияи Рӯшон, Кули Саррез, Ахбор. давоми 3 рӯз шаҳри Душанбе мизбони нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо хоҳад буд. Дар ин чорабинӣ муҳимтарин паҳлӯҳои мавзӯи обшавии пиряхо ва роҳҳои пешгирии ин раванд дар шароити дигаргуншавии иқлим мавриди муҳокима қарор мегирад. ҳоло охирон раванди омодагӣ ҷараён дорад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. давоми 3 рӯз шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхоро мизбонӣ мекунад. ин нахустин, калонтарин ва бонуфузтарин чорабинии ҷаҳон дар таърихи инсоният аст ки ба мавзӯи пиряхо дар олам бахшида шудааст ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир мегардад. ҳайатҳои расмӣ ба Тоҷикистон ташриф меоранд. дар маҷмӯъ тақрибан 2200 намоянда аз 65 давлати дунё ва 70 созмони ҷаҳонӣ ҷиҳати иштирок дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо изҳори ҳавасмандӣ карданд. иштироки теъдоди зиёди коршиносон, олимон, экологҳо, намояндагони ҳукумат ва созмонҳо собитгари он аст ки мавзӯи обшавии пиряхо имрӯз ҷомеаи ҷаҳонро нигарон кардааст. яъне дар доираи иқдомҳои Тоҷикистон ҳамагон барои ҳамоҳангӣ ва амалигардонии нақшаҳои ҳалкунанда изҳори омодагӣ мекунанд. кӯчаю хиёбонҳои гулпӯш, шиёру овезаҳо ва фазои идонаи маконҳои баргузории чорабинӣ омодагии сатҳи баланди Душанберо таҷассум мекунад. ҷамъи олимон, ҷамъи зиёён ва ҷамъи мутахассисоне ки дар соҳаи оби иқлим кор мекунанд ин ташаббусҳои пешвои миллати моро қабул намуданд ва дар масъалаи татбиқ кардани онҳо дастаҷамъона кору пайкор карда истоданд ва гузарондани чорабинӣ дар шаҳри Душанбе далолат аз он медиҳад ки ин ташаббусҳо мақсаднок рафта истоданд. ҷумҳурии Тоҷикистонро як кишваре ки ташаббускори ҳифзи пиряхо аст мешиносанд, мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистонро эҳтиром мегузоранд ва ташаббусҳои пешвои миллати моро дар сатҳи баланд ва дар доираи созмони милали муттаҳид қабул доранд ва дар амал татбиқ карда истоданд. ҷомеаи ҷаҳон сарнавишти минбаъдаи пиряхо ва роҳҳои пешгирии хатарҳои иқлимиро дар Душанбе муҳокима мекунад. дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо баргузории муколамаҳои муштарак, форум ва ҷаласаҳои алоҳида доир ба мавзӯи пиряхо ва иқлим дар назар аст. ёдовар бояд шуд ки соли байналмилалии ҳифзи пиряхо ва 21 март рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхо дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 77-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қабул гардидааст. имрӯз ҷомеаи ҷаҳон дар доираи ҳамин ташаббус ба хотири пайдо кардани роҳи ҳалли масъала дар Душанбе ба ҳам меояд. ҳар як конфронс як натиҷа дорад, як пешниҳодҳо дорад ва ин пешниҳодҳо ва тамоми сохторҳои дахилдори ҷаҳонӣ ва сохторҳои байналмилалӣ пешниҳод мешавад ва вобаста ба зарурияти ҳифзи пиряхо тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ин қарорҳое ки дар шаҳри Душанбе қабул мешаванд онро дар амал татбиқ менамоянд ва иҷро хоҳанд кард то ки ояндаи инсоният як ояндаи равшану накӯ бошад. пиряхо дар ҳаёти инсоният нақши муҳим доранд, зеро онҳо сайёраро бо оби тоза таъмин, иқлимро танзим ва гуногунии биологиро таъмин мекунанд. имрӯз обшавии ин сарватҳои табиат дар саросари ҷаҳон нигарониҳоро афзун намудааст. қабули эълонияи Душанбе ва даъвати ҷаҳонӣ барои иқдоми фаврӣ ҷиҳати пешгирӣ аз обшавии минбаъдаи пиряхо муҳимтарин натиҷаи чорабинӣ хоҳад буд. яъне хулосае ки зимни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо дар шаҳри Душанбе қабул карда мешавад барои сарнавишти минбаъдаи пиряхо ва таъмини осудагии башарият дар рӯи замин аҳамияти ҳалкунанда хоҳад гузошт. Наврӯзшоҳи Азизулло, Зайниддин Ҷаборзода, Мақсади Мақсад, Душанбе, Ахбор.
дар шароити дигаргуншавии иқлим бе таҳкими корҳои омӯзишӣ наметавон дар омодакунии мутахассисони варзидаи соҳа истифодаи бо мавриди манбаъҳои об ва обёрии майдонҳои нав тавассути технологияи муосир муваффақ шуд. дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри душанбе озмоишгоҳи идоракунии технологияи камасрафи истифодаи энергия ва захираҳои об дар соҳаи хоҷагии об мавриди истифода қарор гирифт. гузориш дар ин хусус. ин озмоишгоҳи замонавӣ ки дар ҳошияи конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо кушода шуд дорои шароити муосир барои омодакунии мутахассисон ва такмили ихтисоси кормандони соҳа мебошад. чанд пойгоҳи хурди обкашӣ, обанбор, дарвозаю канал, обёрии қатрагӣ, зеризаминӣ ва дигар имконият ҷиҳати гузарондани дарсҳои амалӣ ба таври намуна ташкил карда шудааст. дар шароити дигаргуншавии иқлим фароҳамсозии имконияти амалӣ барои омӯзиши технологияи обёрӣ, ҳисоббарориҳои гидравликии каналҳои обёрӣ, омӯзиши тағйирёбии динамикаи ҷараён дар шароити маҷрӯи кушоду қубурҳои фишорӣ ва талафи об саривақтӣ дониста мешавад. این آزمایشگاه امکان میدهد که تا یک اندازه سطح صفت تعلیم بهتر کرده شود، یعنی در تیار کردن متخصصان سهمگذار باشد و این چنین آزمایشگاه مذکور امکان میدهد که ماجستران، دکترانتان، عنوانجویان کارهای علمی تحقیقاتی خود را به راه ماند. озмоишгоҳи илмӣ таълимии идоракунии технологияи камасрафи истифодаи энергия ва захираҳои об дар соҳаи хоҷагии об дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шудааст. шарикони рушд, намояндагони сохторҳои марбута ва роҳбарияти донишгоҳ ифтитоҳи пойгоҳи илмиро дар шароити дигаргуншавии иқлим муҳимтарин васила барои таҳкими робита байни илму истеҳсолот ва обёрии заминҳо бо усулҳои муосир вобаста ба талаботи имрӯзаи табиат муҳим арзёбӣ намуданд. طبق таҳлилҳо то соли 2025 талабот ба мутахассисон дар соҳаи об нисбат ба соли 2024 то 30% ва то соли 2030 90% зиёд мегардад. фароҳамшавии шароит дар донишгоҳи аграрӣ беҳтарин имконият маҳсуб меёбад ҷиҳати қонеъсозии талабот бо ҷавонони баландихтисос. имрӯз шароит талаб кард ки мо чунин марказҳои амалияро барои бештар тарбия кардани мутахассисои имрӯза муҳайё созем. хоб имрӯз аз таваҷҷӯҳи доимии вазорати энергетика ва захирои об ва инчунин донишгоҳи аграрӣ бо ҷалби шарикони рушд мо чунин озмоишгоҳи бисёрамалаи технологияҳои каммасрафи энергия ва захираҳои об дар соҳаи хоҷагии обро таҳия кунем то ин ки дар инҷа бештар корҳои илмиро дар самти самаранок истифода бурдани захираҳои об дар раванди тағйирёбии иқлим ва норасоии об бо дар назардошти афзоиши аҳолии кураи замин. мо бо донишҷӯён, бо бакалаврҳо, магистрҳо дарсҳои таҷрибавиро мегузаронем ва онҳо дар асоси он дарсҳое ки таҷрибавие ки мо гузарондем албатта ба истеҳсолот зиштар шинос мешаванд ва он омӯзишҳое ки дар ин ҷо ёд гирифтанд рафта дар истеҳсолот кор мекунанд ва истифода мебаранд. озмоишгоҳи илмӣ таълимии идоракунии технологияи камасрафи истифодаи энергия ва захираҳои об дар соҳаи хоҷагии об дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон дорои дараҷаи озмоишгоҳи соҳавии илмӣ тадқиқотӣ ва таълимии сатҳи осиёӣ аст. шароити хуб ҷиҳати саривақту мувофиқ ба талаботи шароити кунунии иқлим ба иҷро расонидани тадқиқотҳои илмӣ дар самти обёрӣ имкон медиҳад. дар ноҳияи шаҳри Туз ҷамъоварии ғалладонагиҳо оғоз гардид. хоҷагидорон ҳамарӯза тавассути техникаҳо майдонҳои зиёди ғаллазоро дарав карда ба кишти дигари зироат омодагӣ мегиранд. шарҳи бештар дар гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. давоми 10 рӯз мешавад ки дар ноҳияи шаҳри Туз ҷамъоварии ғалладонагиҳо оғоз гардида ин тадбир тавассути техникаҳои соҳа амалӣ карда мешавад. тавре масъулин иттилоъ доданд аз ҳар як гектар замин то 5 тонна ҳосил ҷамъоварӣ карда истодаанд. вобаста ба гарм будани иқлим дар ноҳияи шаҳри Туз дарави ғалладонагиҳо нисбат ба дигар минтақаҳои вилояти Хатлон барвақттар оғоз мегардад. ин тадбир чандез дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ноҳия идома дошта, тибқи иттилоъ ҳосили ҳар гектар замин наздик ба 50-60 центнерӣ расида истодааст.
нашъонамои хуби ғалладонагиҳо имрӯз дар ноҳия хуб эҳсос гардида аз заҳмат ва дилгармии деҳқонон ба кишту парвариши ин намуди маҳсулот башорат медиҳад. хоҷагии деҳқонии Саидумрони ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия майдони умумии 22 гектарро ташкил медиҳад ки дар 15 гектари он кишти гандум гузаронида шудааст. имрӯзҳо хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуда аз боздеҳи он қаноатманд мебошанд, зеро майдони ғалазор дар ин хоҷагӣ нашъонамои хуб гирифта аз ҳар гектар на кам аз 50 сентнерӣ ҳосил мебардоранд. طبق دورنامه در سال 2024 و 2025 در میدان 208 گکتار کشتی غله‌دانگی و از آن جمله کشتی گندم گذارده شده است که عین حال با جمع‌آوری آن شروع نمودیم. با حالت 26 ماه سال 2025 در میدان 98 گکتار غله‌دانگی و جمع‌آوری نمودیم که از هر یک گکتار با 50 سنتنر رست می‌آید. عین حال ما در خوجگی دهقانی سید امرانی جماعت دیوتی آبشاران قرار داریم که از هر یک گکتار از 50 تا 65 سنتنر حاصل جمع‌آوری نموده شده ایم. сол аз сол тағйирёбии иқлим ва дигаргуншавии табиат деҳқононро водор месозад ки таҷриба ва усулҳои манфиатбахши кори хоҷагидориро аз худ карда ба талафёбии ҳосили дилхоҳ маҳсулот роҳ надиҳанд. ин нукта зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии кишоварзони ноҳия қарор гирифта аз тухмиҳои серҳосил ва ба минтақа мутобиқ истифода карда корҳои агротехникаи парваришро саривақт анҷом медиҳанд. ҳамин аст ки ҳамасола деҳқонон бо рӯёнидани ҳосили фаровон дар таъмини рӯзгори хеш ва бозорҳои истеъмолӣ саҳми назаррас мегузоранд. ин шабу рӯз деҳқонон азм доранд ки ҳарчи зудтар майдонҳои ғалазорро аз ҳосил ва коҳи он холӣ карда дар он кишти такрории маккаи дон ва дигар зироати мавсимиро ба роҳ монанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Тус, Ахбор. сокинони ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон дар баробари майдонҳои васеъи замини корам инчунин қидаҳои замини назди ҳавлигиро низ самаранок истифода мебаранд. дар ин замина ҳамасола ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда ба ин васила дар татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат саҳмгузорӣ мекунад. гузориши Олим Носирзода. сокинону кишоварзони ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи амалӣ гардонидани ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ аз имконоти фароҳамбуда самаранок истифода мебаранд. дар натиҷаи мақсаднок истифодабарии қидаҳои замини назди ҳавлигӣ ва ёрирасон сокинони ноҳия ҳамасола ба гирифтани ҳосили фаровон ноил мегарданд ки ин омил дар беҳбудёбии сатҳи некӯаҳволӣ ва дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти хушсифат мусоидат мекунад. محصولات فراوان شد، محصولات زیاد شد، مردم نیاز به بازار نمیارند. مردم درک کرد که اگر همین با آبلای دستش زحمت کشد و مهنت کند، زندگیش هم بهتر میشود و روزگارش هم خوب میشود و نه تنها یک برای خوردن، برای به سودا برآوردن، به بازار آوردن امکانات میدهند. و مردم بود با باغکاری اگر می سرزمین بینید و همه طرف کنید، همه جا باغ است، سیب است، زردآلو است، نوک است. این از اون شهادت میدهد که مردم رو به زمین آورده است، عنعنهای پیشدادیان را زنده کرده است و درک کرده است که این برای زندگی، برای پیشبرد حیاتش منفعتی خوب می‌آورد. дар натиҷаи меҳнати дурусту риояи қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш ва истифодаи мақсадноки қидаҳои замини назди ҳавлигӣ сокинони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар таъмини нашъунамои хуби ҳама намуди маҳсулоти киштгардида замина гузошта ҳамасола аз раванди чунин фаъолияти меҳнатӣ ба гирифтани самари дилхоҳ ва афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ мусоидат менамояд. аъзоёни ҳар як оила бо интихоби тухмиҳои хушсифат ва меҳнати аҳлона қидаҳои замини назди ҳавлигиро мақсаднок истифода бурда навъҳои гуногуни сабзавоту полезиро кишт менамоянд ва ба ин васила аз самари дастранҷашон ниёзи рӯзгори хешро қонеъ месозанду дар таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳои маҳаллӣ саҳмгузорӣ мекунанд. хеле ки пешвои миллат таъкид мекунад ҳар як оила захираи дусолаи худро дошта бошад. мо бо гуфтаҳои ҷаноби олӣ пайравӣ карда аз ҳисоби заминҳои худмон ҳамаи намуди маҳсулотро захира мекунем. дар заминҳои назди ҳавлигӣ картошка, лӯбиё, каду, сабзӣ, бодринг, помидор,
محصولات کشت کرده در زندگی استفاده میبریم. باغپروری یکی از بخش‌های اساسی و رشد یافته ساحه کشاورزی ناحیه شمس‌دین شاهین به حساب می‌رود. طبق معلومات حالا در ناحیه میدان عمومی باغ‌های میوه‌دهنده 3052 گکتار را تشکیل می‌دهد. تنها در سال جاری در میدان 38 گکتار باغ نو بنیاد کرده شده است. کشاورزان ناحیه سال جاری ثمرانوکی باغ‌های میوه‌دهنده را در قیاس به سال‌های قبلی فراوان و خوش‌صفت ارزیابی می‌کنند. عامل آن را در موافق آمدن وضع آب و هوا، مهنت صادقانه و مهمتر از همه تقویت تجربه باغپروران می‌دانند. در این منطقه دوردستی کشور روزهای نزدیک موسم جمع‌آوری حاصل میوه‌جات از جمله گیلاس شروع می‌گردد. خواجگیداران در نتیجه مناسبت درست مهنتی با زمین دوره به دوره با اندوختن تجربه استحصالی حاصلناکی محصولات را رونق بخشیده در تطبیق هدف اساسی حکومت مملکت سهمگذاری می‌نمایند. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه شمس‌دین شاهین، اخبار. соли ҷорӣ кишоварзони ноҳияи рашт тибқи дурнамо дар масоҳати 1630 гектар кишти картошка мегузаронанд. бо ин мақсад техникаҳои соҳавӣ ба кишоварзон дастрас гардида ния доранд маъракаи киштро дар муҳлати пешбинишуда анҷом диҳанд. гузориши Эдигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. картошкакорӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёти ноҳияи рашт ба шумор рафта марҳила ба марҳила бо азхудкунӣ заминҳои бекорхобида масоҳати кишту истеҳсоли маҳсулот афзуда истодааст. аз ҷумла давоми 2 соли охир бо азхудкунӣ заминҳои бекорхобида дар минтақаи ҳоид беш аз 120 гектар заминҳои ташналаб обёрӣ гардида ин раванд боиси афзоиши масоҳати кишти картошка гардида дар ин замина садҳо ҷойҳои нави корӣ ташкил карда шуд то дар оянда истеҳсоли маҳсулоти хусифати маҳаллӣ боз ҳам афзояд. аз ҳама беш масоҳати кишти картошка дар ноҳияи рашт ба хоҷагиҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти ҳоид, ясман, ҳиҷборак, аскалон ва тагоба рост меояд. ин аст ки аҳли заҳмати хоҷагиҳои картошкакор дар навбати аввал заминҳоро хусифат шудгор карда баъдан бо истифода аз мошинолотҳои кишоварзӣ қитъаҳои пешбинишударо барои кишти картошка омода месозанд то аз боду ҳавои мусоид истифода намуда нақшаи киштро дар муҳлатҳои пешбинишуда бо риояи қоидаҳои агротехникӣ иҷро намоянд. картошка дар ноҳияи рашт аслан дар 2 марҳила кишт карда мешавад ки фосилаи байни он беш аз 20 рӯзро дар бар гирифта аввалан дар таҳдаштиҳо ва баъдан дар мавзеъҳои баландкӯҳ вобаста ба шароити маҳал бо истифода аз тухмиҳои хусифатӣ ба иқлим тобовар ва тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ гузаронида мешавад. тағйирёбии иқлим ва талаботи бозори истеъмолиро ба назар гирифта кишоварзони ноҳияи рашт аз роҳу усулҳои муосири кишоварзӣ истифода мебаранд то заминҳои дар ихтиёрашон бударо оқилонаву самаранок истифода бурда ҳосили фаровони картошка истеҳсол намоянд. зеро нақшаи хоҷагиҳои картошкакор дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти хусифат нони дуюм хеле ҳам назаррас мебошад. ин аст ки дар партави дастур ва супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати афзоиши масоҳати кишту истеҳсоли картошка тамоми техникаҳои кишоварзӣ сафарбар гардида хоҷагиҳо бо тухмиҳои хусифат таъмин карда шуданд то дурнамои кишт дар муҳлати пешбинишуда анҷом дода шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. хоки ватану марзи он муқаддас буда ҳифзаш вазифа ва шарафу ифтихори бузург аст. имрӯз афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳушёриву далерӣ хоки пок ва сарҳади давлатии тоҷикистонро ҳимоя менамояд. беҳтар намудани шароити маишиву хизматрасонии афсарону сарбозони ин ниҳоди қудратӣ зери таваҷҷӯҳи хосаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта дар ин самт тадбирҳои амалӣ татбиқ шудаанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. соҳиби марзу бум ё ҳудуди муайян шуда будан дар қатори миллат, забон ва артиш яке аз нишонаҳои муҳимтарини соҳиби истиқлолии давлат мебошад. гузашта аз ин амнияти давлат ва миллат аз сатҳи ҳимояи сарҳадоти он вобастагии мустақим дорад.
امروز از تأسیس قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان 31 سال پر شد. دوام چند سال اخیر در اساس سپارش سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان انشاءات زیادی سرحدی از صفر در جای خالی به طلبات حربی با صفت بلند بنیاد شده مورد استفاده قرار گرفتند. امروز برای مرزبانان تمام شرایط مساعد پیش بردن خدمت، زندگی، مشق و تحصیل، استراحت و ورزش مهیا است. با گذشت 31 سال قشون‌های سرحدی به سپر با اعتماد حفظ مرز و بوم تاجیکستان محافظ ثبات جمعیتی و وحدت ملی تبدیل یافته است. هیئت شخصی قشون‌های سرحدی دوام این سالها در حفظ و تحکیم مرزهای دولتی، پیشگیری عبور غیرقانونی سرحد، مبارزه با قاچاق مواد مخدر و سلاح آتشفشان، دلیری و مردانگی به مثل نشان دادند. قشون‌های سرحدی به مانند دیگر جزو تام‌های قواهای مسلح در دوره بسیار حساس و از هر لحاظ مشکل تاریخ کشورمان به یگان زمینه مادی و تکنیکی تشکیل شده است. بنابراین قشون‌های سرحدی که حالا به یک ساختار از جهت تکنیکی مجهز و معاصر و سپری با اعتماد حفظ مرز و بوم مملکت تبدیل یافتند، یکی از دستاوردهای بزرگ زمان صاحب استقلالی تاجیکستان محسوب می‌یابند. قشون‌های سرحدی توسط تامین کردن حفظ مرزهای دولتی جمهوری تاجیکستان همزمان کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل را نیز از خطر و تهدیدهای جهانی معاصر و جنایت‌های متشکل فراملی حمایت کرده ایستاده است. هیئت شخصی قشون‌های سرحدی نوابسته از وضعیت، حالت و وقت، شرط و شرایط کوسار سرحد دولتی، آسوده‌حالی خلق و امنیت تاجیکستان را حفظ می‌کنند، تحکیم می‌بخشند. افسران و سربازان قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با حفظ کردن سرحد دولتی و مرز و بوم وطن، هویت و غرور، ننگ و ناموس ملت، استقلال و آزادی، امنیت و ثبات جامعه، منفعت‌های دولت و ملت و رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی تاجیکستان معاصر را محافظت می‌نمایند. барои ҳар як нав аскар хизмат дар сафи ҷузу томи қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои низомии кишвар пас аз ёд намудани савганди ҳарбӣ оғоз меёбад. Як гурӯҳ наваскарони қисму воҳидҳои низомии қушунҳои мудофиаи граждании кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар гарнизони Душанбе баҳри садоқат ба халқу ватан савганди ҳарбӣ ёд намуданд. Гузориш аз маркази матбуот ва иттилооти вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. маросими тантанавии савгандёткунии наваскарони қисму воҳидҳои ҳарбии қушунҳои мудофиаи граждании кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо даровардани байрақи ҷангӣ ба майдон ва таҳти садои суруди миллӣ оғоз гардид. дар он наваскарон, волидону пайвандони онҳо, ҳайати роҳбарии кумита, намояндагони бахшу соҳаҳои гуногуни ноҳияи рӯдакӣ, мактаббачагон ва дигар ҷавонони синни даъватии ноҳия иштирок доштанд. наваскарони қисму воҳидҳои ҳарбии ин нави қушун дар гарнизони Душанбе дар қисмати асосии чорабинӣ бо тартиби муқаррарнамудаи оинномаҳои умуми ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ба сафи пеш ё худ маркази майдони баргузории ҷамъомад ба назди афсарони масъули ҷузу том баромада, ҳамчун пайравони асили пешвои миллат бо қироати матни пурмуҳтавои савганди ҳарбӣ дар назди ҳозирин барои садоқат ба халқу ватан ва хизмати ҷавонмардона қасам ёд намуданд. اگر من این قسم ترتنواری خود را شکنم بگذار به جزای سخت قانون و نفرتی خلق گرفتار شوم. البته برای این نوسکران اجرای عهدهداری‌های مسئولیتناک نظامی در صف قواهای مسلح از آن روز شروع می‌گردد که سوگند صداقتمندی را به جا می‌آورند. از این رو این جوانان که بهر اجرای خدمت مهلتناک حربی در صف قشون‌های مدافع گردنی سوگند یاد نمودند. من بعد وابسته به تعیینات نوع قشون خویش رسالت جوانمردانه خود را نزد خلق و وطن با سهمگذاری در پیشگیری و برطرفسازی
عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده و نجات بخشیدن به ضرردیدگان آفت‌های طبیعی و تکنوگنی اجرا می‌نمایند. به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل شده و می‌خواهم که خدمت خود را سربلندانه سپاری نموده با سری بلند و با افتخار به نزد پدر و مادر برگردم و همیشه به خلق خود صادق مانم. سوگند یاد می‌کنیم و به خلق و وطن صادقانه خدمت می‌کنیم. در ادامه چاره‌بینی تنتنوی هیئت راهبری کمیته، پدر و مادران و چند از حاضرین نوسکران را به مناسبت یاد نمودن سوگند حربی و سزاوار گردیدن با نام پرشرف سرباز وطن صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده در این پیراهه پرافتخار جوانمردی و اجرای وظیفه مهم شهروندی بهرشان خدمت صادقانه به خلق و وطن را تمنا کردند. همین طور با برآوردن بیرق جنگی از میدان و گذشت نظامی هیئت شخصی در نزد حاضرین جمع آمد تنتنوی سوگند یادکنی نوسکران قسم واحدهای حربی قشونهای مدافع گرجدنی در گرنیزون دوشنبه به پایان رسید. در دایره چاره‌بینی‌های روز قبول سوگند حربی همزمان پدر و مادران سربازان از شرایط و امکانیت‌های فراهم آورده شده در مکان پیشبرد خدمت حربی فرزندان سربازشان دیدن به عمل آورده گرد خوان سربازی با عسکر بچه‌های خویش صحبت نمودند. در کارخانه واحد دولتی راه آهن تاجیکستان جهت برطرف نمودن مشکلات در حالت آفت‌های طبیعی مشق‌های تاکتیکی گذرانیده شد. گزارش در این خصوص. در کارخانه واحد دولتی راه آهن تاجیکستان مشق مخصوص تاکتیکی مدافع گرجدنی برگزار گردید. در چاره‌بینی نمایندگان کارخانه واحد دولتی راه آهن تاجیکستان، کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و کارمندان اشتراک نمودند. ضمن برگزاری چاره‌بینی تاکید کرده شد که محض فداکاری متخصصان کسبی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان است که جان هزارها نفران از این یا آن آفت طبیعی نجات دادند. اینچنین این نهادها شهروندان را پیوسته از حالت‌های فوق‌العاده آگاه نموده مشورت‌های مفید می‌دهند. مقصد از راه‌اندازی چاره‌بینی مذکور آمادگی کارمندان هنگام رخ دادن حالت‌های فوق‌العاده میباشد. تذکر داده شد که محض فداکاری متخصصان کسبی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان است که جان هزارها نفران از این یا آن آفت‌های طبیعی نجات دادند. اینچنین این نهاد شهروندان را پیوسته توسط رسانه‌های اطلاعاتی از حالت‌های فوق‌العاده آگاه نموده مشورت‌های مفید می‌دهند. بعداً با اشتراک وسیع هیئت شخصی کارمندان این نهاد مشق‌های مخصوص تاکتیکی گذرانیده شد. در فرجام فعالان چاره‌بینی با سپاسنامه سرفراز گردانده شدند. ماه ایونی соли равон дар шаҳри Будапешти ҷумҳурии Маҷористон чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо баргузор мешавад. Бо мақсади омодагии ҳамаҷониба ба ин мусобиқаи ҷаҳонӣ машқҳои дастҷамъонаи тими мунтахаби ҷудои кишвар дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд идома дорад. Гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобуҷон. дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд машқҳои дастаҷамъонаи тими мунтахаби ҷудои кишвар аз 22 майи соли равон оғоз гардид. ин тадбири муҳим ки то 8 июни соли равон идома меёбад бо мақсади омодагии ҳамаҷонибаи варзишгарони тоҷик ба чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо амалӣ карда мешавад. зеро дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ ки аз 12 то 18 июни соли равон дар шаҳри Будапешти ҷумҳурии Маҷористон баргузор мегардад, иштироки қариб 500 варзишгар аз 85 кишвари олам дар назар аст ва ба таъкиди масъулони Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои дарёфти медалҳо ва имтиёзҳо дар раддабандӣ рақобатҳо низ шадид хоҳад буд. аммо ҷудочиёни кишвар ҳамеша дар зумраи пурқувваттаринҳо қарор дошта ҷиҳати ба даст овардани медал ва дар майдони рақобат парафшон намудани парчами Тоҷикистон тамринҳоро бештар мекунанд. дар ин чемпионати ҷаҳон 9 беҳтарин варзишгари тими мунтахаб иштирок мекунанд ки аз он ҷумла Somol Маҳмадбеков, Темур Раҳимов, Эмомалӣ Нуралӣ, Обид Ҷебов, Ҷаҳонгир Маҷидов, Берӯз Хоҷазода, Абубакр Шеров, Ҳакимов ва Суфиев мебошад ки мо умедворем ки дар ин чемпионати ҷаҳон тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон варзишгарони мо як сари баланд қати як натиҷаи хубе ба даст меоранд.
ҷудочиёни кишвар дар шаҳри гулистон давоми ин рӯзҳо на танҳо малакаи варзишии худро сайқал медиҳанд, балки ба барқарории нерӯи ҷисмонӣ низ машғул мешаванд. ҳайати мунтахаби ҷудои тоҷикистон аз 50 варзишгар иборат буда, машқу тамринҳо таҳти роҳбарии мутахассисони соҳибтаҷриба амалӣ мегардад. барои варзишгарони мо толорҳои васеъ, шароитҳои хуб, ҳама ин бо дастгириҳои сардори давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки варзишгарони мо дар тамоми машқҳои дастаҷамӣ ҳам ҳудуди ҷумҳурӣ ва ҳам беҳруни ҷумҳурӣ иштирок мекунанд ва мо умедворем ки натиҷаи хубам ба даст меорем. барои рушди ҷудо дар кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар мусобиқаи байналмилалии Душанбе Grand Slam 2025 ки аз 2 то 4 майи соли равон дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри Душанбе баргузор гардид, дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо касби 11 медал сазовори ҷои якум гардид. инак талошу кӯшиши ҷудочиёни кишвар бо машқу тамринҳои пайваста ба он равона шудааст ки аз чемпионати ҷаҳон бо медал ба ватан баргарданд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Гулистон, Ахбор. дар шаҳри Душанбе курси такмили ихтисос барои мураббиёни гӯштини тарзи озод ва юнони римӣ оғоз гардид. ин чорабинӣ то 2 июн идома меёбад. шарҳи бештар дар гузориши Раҳматшоҳ Обид. бо ташаббуси муассисаи давлатии маркази такмили ихтисоси кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва дастгириҳои роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе курси такмили ихтисос барои мураббиёни гӯштини тарзи озод ва юнони римӣ оғоз гардид. чорабинӣ дар асоси нақшаи тасдиқшудаи курсҳои омӯзишии соли 2025 баргузор гардида, зиёда аз 70 нафар мураббиёни варзида аз вилояти мухтори Кӯстони Бадахшон, Хатлон, Сух, шаҳрҳои Тоби Марказ, водии Рашт ва шаҳри Душанбе ҷалб шуданд. тибқи нақшаи баргузории курсҳои такмили ихтисос ки аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавон ва варзиш тасдиқ мешавад, мо мутахассиси сатҳи байналмилалӣ, дастурдеҳи расмии Федератсияи байналмилалии гӯштин, аз замон ҷоизадори бозиҳои олимпӣ, бозиҳои қаҳрамонии ҷаҳон ва варзишгари барои кишвари мо маҳбубу шинохта Юсуф Абдусаломова даъват кардем, ки барои мураббиёи гӯштини тарзи озод ва юнонрумӣ дар заминаи барномаи Федератсияи байналмилалии гӯштин дараҷаи 2 курси такмили ихтисос доир намояд. албатта ҳадаф ва мақсади мо пеш аз ҳама ин баланд бардоштани дониши мураббиён дар дараҷаҳои тахассусии мураббиён дар самти манамин гӯштин мебошад. пеш аз ҳама бояд қайд кард, ки албатта мо бихоҳем ки ба натиҷаи дилхоҳ бирасем, бояд таҷрибаи байналмилалиро биёмӯзем. хусусияти муҳим ва фарқкунандаи курс ҷалби Юсуф Абдусаломов, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ, барандаи медали нуқраи чемпионати ҷаҳон, дастурдеҳи расмии Федератсияи байналмилалии гӯштин ва сармураббии тими миллии Саудӣ мебошад. вай ба ҳайси мутахассиси сатҳи байналмилалӣ барои баргузории 3 соҳаи назариявӣ ва амалӣ даъват гардидааст. курс тибқи барномаи таълимии тасдиқшудаи Федератсияи байналмилалии гӯштин ба роҳ монда шуда ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. барномаи курс 6 рӯзи омӯзиширо дар бар гирифта, машғулиятҳо дар 2 бахш назариявӣ ва амалӣ баргузор мегарданд. дар охири курс ба иштирокчиён сертификати хатм дода мешавад. муассисаи давлатии маркази такмили ихтисоси кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар доираи сиёсати давлатии соҳа пайваста тадбирҳоро барои тақвияти нерӯи зеҳнӣ ва тахассуси кадрҳои варзишӣ роҳандозӣ намуда, ба ташкили чунин чорабиниҳои сатҳи баланд саҳми арзанда мегузорад. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоишаро таманно дорем. саломат бошед.